айни замон дар марҳилаи аввали лоиҳаи сохтмон ва навсозии шоҳроҳи душанбе-бохтар ки 33,2 километрро ташкил медиҳад, 250 нафар бо истифодаи беш аз 120 техникаву механизми роҳсозӣ дар 35 қитъа корҳоро бо сатҳу сифати баланд иҷро мекунанд. Аз шумораи умумии кормандон 92% мутахассисони маҳаллӣ ташкил медиҳад. шоҳроҳи душанбе-бохтар аз категорияи сеюм ба категорияи 1Б гузаронида шуда, паҳнои роҳ аз 16 ба 25 метр баробар карда мешавад. тибқи нақша дар рафти таҷдид ва навсозии сохтмони 4 пул, 69 қубур ва васеъ кардани роҳ дар назар дошта шуда, он аз 2 самти ҳаракат ба 4 хати ҳаракат расонида мешавад. ҳамчунин дар минтақаҳои аҳолинишин дар доираи лоиҳа чароғонкунии ду тарафи роҳ дар назар дошта шудааст. муҳлати сохтмони марҳилаи якуми роҳ 3 сол муайян шуда, он бояд соли 2020 мутобиқ ба талаботи меъёрҳои байналмилалии роҳсозӣ бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирад. дар татбиқи марҳилаи дуюми лоиҳаи сохтмон ва навсозии шоҳроҳи душанбе-бохтар бошад, дар маҷмӯъ 360 нафар бо 102 нақлиёт ба кор ҷалб карда шудаанд, ки айни замон дар 33.170 нафар бо 74 техникаю механизмҳои роҳсозӣ фаъолият доранд. дар марҳилаи дуюм низ аз шумораи умумии коргарон 80%-аш мутахассисони маҳаллӣ мебошад. марҳилаи дуюми лоиҳаи сохтмон ва навсозии шоҳроҳи душанбе-бохтар 39,6 километрро дар бар гирифта, мувофиқи лоиҳа дар ин қитъа сохтмони 1 пул, 46 адад қубури обгузар, мавзеи чорвогузар, 18 адад истгоҳ ва 3 адад гузаргоҳ сохта шуда, роҳ ба категорияи якуми роҳсозӣ мутобиқ гардонида мешавад. мувофиқи нақшаи пешбинишуда марҳилаи дуюми шоҳроҳи мазкур соли 2021 ба истифода дода хоҳад шуд. баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ яке аз ҳадафҳои стратегӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, барои сифатан беҳтар намудани роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявию байналмилалӣ дошта, аз соли 2011 барномаи мақсадноки давлатии рушди комплекси нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2025 амалӣ мегардад, ки тибқи он дар ҳудуди ҷумҳурӣ бунёду таҷдиди роҳҳо ва дигар иншооти соҳа идома дорад. аснои шиносоии сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода масъулонро вазифадор намуд, ки дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, шинонидани ниҳолҳои ороишию сояафкан ва ободу зебо гардонидани атрофи шоҳроҳи мазкурро оғоз намуда, ҳамзамон бо вусъат бахшидани рафти корҳои сохтмону навсозӣ, иншооти мазкурро дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замон сохта ба истифода супоранд.